кӯшиш кунед ки табассум аз шумо дур нашавад. Ин ба саломатӣ ва муҳимтар аз ҳама барои болидарӯҳӣ кӯмак мекунад. хабаре мавҷуд аст ки дар қабилаи таурипан дар амрикои ҷанубӣ одате ҳаст ки онҳо нимашаб бедор шуда бо ҳам қиссаи ҳазломез мегуфтанд. идоракунии вақтро омӯзед. дар як ҳафта тақрибан 168 соат вуҷуд дорад. ин барои ноил шудан ба ҳадафҳои дилхоҳ кифоя аст. нисбат ба вақт сахтгир бошед. ҳар бомдод якчанд дақиқа ҷудо кунед то рӯзи худро ба нақша гиред. танҳо бо одамони хушбин ки шумо аз онҳо чизе омӯхта метавонед муносибат кунед. бо зиёд шикояткунандаҳо ва рӯҳияи баддоштаҳо робита накардан афзалтар аст. бо инкишоф додани муносибатҳо бо онҳое ки ба такмили доимӣ саъй мекунанд ҳаммаслакони зиёд меёбед.